всем салам алейкум, меня зовут Шахзоджон. Айн ҳол дар ЖД, дар шаҳри Кӯлоб, дар автовокзали Кӯлоб, ЖД, роҳи Оҳан мегам ба гуфтим. Дар ҳамҷа қарор дорем. Ҳама каска радноҳо қатем, Исфандиёр, додарак мо чӣ буд? Так шун ҳамҷа омадем, клипа снимат кардем. Ё хирон кадр буд. Айнон мо ба бачакои SD. Салом алейкум. Салом. Ина карочи мо вала сари ман аёмад. Реклама кунам. Салом алейкум баъдо ҳаматон дорен дар канали Ёр МС официал подписаться кунен, лайк бонен, колокол чабзон ки якум видео шумо дабрава хайна гарои мо аҷаби шумо. Иншалло скоро клип мебра ба ёрдам ба продюсери акай Шахзоджон Про и баъд бачакои стиклан мо бародарем, мегам бародари баробари. Клип дар канали Ёр МС официал мебра, дар Шариф TG мебра, скоро дар Мико TG ҳам мебра. Бадроен тамошо кунен, подписаться кунен, лайк афромад. Иншалло ҳама касоне дорен дар канали Шахзоджон Про подписаться мекунем, колокольчика зер мекунем то ки аягон навигари қафо намонем. Боқӣ дар панои Алло бошен. Намин номерош кунам тадаме бро, агарам кадр маъқул шуда ку занг занен, клипҳои мошни халид, эҷ диққати чорка меброя. Балатон бахтор.